ассалому алейкум бародарони муҳоҷир, бародароне ки ба рондани мошин машғул ҳастед дар ҳудуди Россияи Федератсия. Ин навори ман ҳатман ба шумо дахл дорад. Навор дар бораи лишени прав, то есть дар кадом ҳолатҳо праваи шумо лишат мекунад. ҳозир имрӯза дута темаи мегирем. Якумаш, агар отказ алкогол тест кунӣ, дуюмаш авария, амести авария, агар ягон мошина задию брафтӣ, чӣ мешад? Дута ҳамин чиза гуфта мегузарам бародаро. ҳаматон эҳтиромона хоҳиш ки ҳамин видеои гиритон максимально поделиться кунитон ки чтобы одамо ҳамин чиза фаҳмад камакак ҳуқуқи худомо дар ҳамин территорияи Россияи Федератсия донем ки дар ягон ҷо дар намемонем. Дар омада тикток, инстаграму дигар ҷоҳо ба чизои бекорӣ, рақсу бозиё мебинитон, чизои даркорӣ ҳам дониста гиритон ки пага саратамо мушкилӣ фуромад, баъд сар як ҷо ба задан намедонӣ, эсу медавӣ, уже поздно мешад. Вақте ки дер мешад, уже пушаймонӣ суд надорад мегӯям бародаро. Ба лайку просмотри шумо ман эҳтиёҷ надорам. Ман просто ба хотири худованд, ба хотири Аллоҳ мекунам ин кора ки як мардуми тоҷик ба камака ками видеои ман ёрдам шавад. Сар мекунем. Якумаш алишени прав. Агар ман отказ алкогол тест кунам, чӣ мешад? Мақсад шумо гаиманд кард, ҳуҷҷатҳои пешниҳод кардид. Ягон хел шуду ва шумо борои фиреб карми ё шумо худатон калатомо гирифтид мешад ки шумо ба мегӯед ки агар ту ҳозир ҳамин чиз отказ кунӣ, мебарои монда ту ба ҳечӣ намешад. Тамом, мо ҷо сар метим. Шумо розӣ мешидон, тап ҳама чиза имзо мекунитон, 100% хондаю, нахондаю, надониста. Аввалаш ки ҳар як чиза хонда, дониста, надони телефонат ба сурат исто як одами медонистка фирсонда, хонда баъд имзо кунитон. Дуюмаш, вақте ки шумо отказ мекунед, уже шумо автоматӣ праватон решат мешад. А 1 сол то 2 сол. Агар шумо бо як бор дига ҳамин хел қапад, дуюм бора уже, вақте ки уже праватон решат шудагӣ, худатон намедонед, шумо гаи фиреб кардагӣ, по факту шумо гирифтагӣ, гардан гирифтагӣ, ҳама чиза имзо кардагӣ, суд шудагӣ, бешумо шудагӣ. Барои чӣ бешумо шудагӣ ман мефаҳмонам. Барои ки худомо регистратсиямо дар дигар ҷо бошад, худомо дар дигар ҷо. Суд повестка куҷо мефирстонад? Ба места регистратсия. Регистратсияи шумо мисол метро мити набошад, ба метро мити намефирстонад. ва шумо мебоед намебоед фарқаш не. Бе шумо а 1 то 2 сол штраф, лишени прав, 30,000 штраф мекунад. Статья 1226 қисми 1. Ин уже автоматӣ лишени прав. Агар шумо бо повторно агар қапад, уже уголовный кодекс 264 қисми 1 мешад. шумо метавонад ки то 300,000 штраф кунад, ё 480 соат буда давлат ба кор фармуд, ё лишени свободы, тоже то турма карданам мерад ҳамин чиз. Барое ки ман маст гуфта гардама гирифтагӣ шумо бо сари рӯ бешидагӣ, не ки анодонӣ худатона ки шумо намедонед ки праватон решат шудагӣ. Барои чӣ? Барое ки пропискатон дар дигар ҷо буд. Тоҷикистон рафтид омадид, машина ҳаракат гаи повторно қапид. Уголовная ответственность. Шумо отказ кардид, автоматӣ уже лишени прав. Фаҳмидитон ба полочкам. Шумо қапид, праватон решат кард. А 1 то 2 сол лишени прав, 30,000 штраф. Дуюмаш уже повторниш уголовная ответственность 264 қисми 1. барои ҳамин чиз отказ накунитон ҳеҷ гоҳ вақте ки гаи дошт, отказ накунитон ки ин чиза ягон хел юрист, ягон қонуни Россия, ягон адвокат, ягон юристои дурӯғай ку пул титон ман ёрдам мекунам мегӯяд. Ёрдам намекунад ягон кас бародаро. ин 100% лишени прав. дуюмаш, вақте ки шумо авария кардид, ягон ҷо ягон мошина задиду, чор тарафа дидед ки ҳеҷ ки нест, мондед рафтид. Наёвад хуб, агар ки ёфт шумоя, не ки меёвад, ҳатман меёвад, барои ки ҳама ҷо камераи, ҳама ҷо видеои, ҳама ҷо чизи чора. Шумо рафтид, пуштатон ягон кас видео кард, ягон чиз кард, фирсонд гаи ба камераҳои рад диду, қапид шумоя. вақте ки қапид 1227 қисми 2 мезанад, част второй част мезанад. Инам а 1 то 2 сол лишени прав ё 15 сутка арест. То есть ин дига хел наказаниш нест. дар ин ҳолат ё праватон решат мекунад, ё 15 сутка арест мекунад. барои ҳамин чизои ҳамаша ҳамин қонуноя камакак гӯш ба гирифта монитону накунитон ҳамин кора. ҳар як протоколе ки гаи мекунад, ҳамунҷо ба вам разъясняет ваши права.
ҳуқуқҳои шумои гаи гуфта мегузарад. Гуфта нагузарадам худаш. Барои интереси худаш нагӯдам. Протокола хонид агар 51 Конституция Российской Федерации, 51 Конституция Российской Федерации разъясняет ваши права. Шумо барои против худатон, против одамои наздики худатон ҳақ надорид ки мисол гап занед ё ки молчание. Ин чизо ҳамаш чӣ мешад? Ҳамон протокол ба навистагӣ. Барои ҳамин чиз бародаро крайни эҳтиёт шавитон ҳамин масъалаҳо ба. Ҳамин видео гиритон, поделиться кунитон, шутоби мардум ҳамин чиза бохабар бошад ҳамин чизо. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Бо иншоаллоҳ ман видеоҳо мекунам. Видеоҳо фақат дар бораи қонуну қоидаҳои Россия, дар бораи мигратсиони вопросми, дар бораи мошин ҳайкуними, дар бораи гаими, фақат дар ҳамин темаҳо видео мешавад.